Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадед ба канали мои, канали Қодиров Сайбурҳон. Бардаро як гоҳи фурӯшиҳаи бардар хоҳиш кард ки биё ҳамин канал да парто ҳамира бифурӯш гуфт. Суханша не нагуфтем, ина бардаро хесем омадем. И гов да киҷо ҳузур дорад? Гов шаҳри Бохта. Пародаи чи ака? Пародаш тоза карпа. Тоза карпа. Буданаш ман ҷавоб мидам. Ҷавоб гӯя? Мега ки кадоме ки мега пародашта чи мега шахсан мега ина номрои хидм да занг мизана мега чи кина мега пародашта пародаш карпати тоза. Ҷавоб мегӯ мега чанд моҳа биғизай ака? 8 моҳа. 8 моҳа биғизай. Чанд имзои ака? 3 дандонша нишон медиҳ ака? Ахла ягон гулак айч намеде. Ча дандонша нишон. Дандонаш пеҳмон. Эш. Ина бардаро дидед дандонаши ёшай. Хеле я меҷуша як дастуса ки. Эш. Ягон учина ай. Ина бардаро адади шатазани вапши надора. Ака инами бизоя ина ози мақсад деюм сеюм шо мезоя. Сеюм шабзои чанд литр шир ба гарант мета. Салашта то 10 литр бегарзе гусала ҷушиде. Шириш ҷирготиш ғавси қаймоқиш зиб зарда. 10 та гарантия ока? Кафолат 100% метавонам. Ина бародар мега 10 литр шир дама гарантия метум. Нархира чанд сум меги? 12,500 муомила дорад. Бо арзон меша ягон чи дастафка дорам мега. Сабаби зарур мондагим срочно вақтан. Ягон чи зарур монда мега ягон чи муомила мекунад. Номрои телефони кира мемонӣ? Ма эҳтимол ки ман мачид мадам сусу мада вақтои мозан мезанам. Эҳтимол ка. Бардар мега ки эҳтимол мега 911 21 72 21 барои чи ки мара пеша таклиф кардам гуфта буд ки додар меои гови мара дар канали хидмат мепартои номрои хита мемонӣ ки ма кор дорум ба ҳамун ҳисоб инама бардаро хидш гуфтесай ки номрои хитамон 911 21 72 21 я раш бикардониш ки я рашша бибинам. Бардаро соҳиби гов қувриай бениҳоят инсони хубай ҳамун ҳисоб мега ма чи мерам вақт надорум мега мақсад корборум бисёрай мега ҳамин ҳисоб ма вақт надорум. Қори ҳамин тарафи соягӣ биёр истидаи 70 натофтесай. Тошти гов натофсай ҳам чу. То наворанда худо нигаҳбонатон касби кори ҳаматон да барор мехом бигзор гоҳои хубша бигиред.